арзи салому эҳтиром ва хонаободии ҳар яки шумо дӯстони азиз, барномаи таҳсини соз аз ин лаҳза меҳмони хонадони ҳар яки шумо. дар барномаи таҳсини соз ду тан аз хунёгарони ҷавону мумтозро даъват кардаем ки яке бонуи ҳунар Ёсуман Шокирова ва дигаре ғолиби озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман Мубассир Муҳаммадализода мебошад. Хушомадед ба барнома. Ташаккури зиёд. бо чӣ корҳо банд ҳастед? ҳама вақт аз паи эҷод ҳастем, оҳангҳои нав ба нав баҳри мухлисону баҳри ҳамагон тақдим кунем ва дар ҳамин шабу рӯз як суруди солинавӣ омода карда мехоҳам ки пешкаши ҳаводорону мухлисон кунам. бошад. Шумо чӣ бонуи ҳунар? Сараввал салому дуруди худро ба бинандагони телевизиони душанбе мерасонам. Хосадан барномаи таҳсини соз ва мо санъаткорон кӯшиш мекунем ки оҳангҳои ҷолиб баҳри мухлисон пешкаш карда бошад. хуб, биёед инҷо якҷо оҳанги солинавии Мубассирҷонро мешунавем, сипас суҳбатро идома медиҳем. Соли нав яъне давоми соли нав яъне паёми соли нав яъне шукӯҳи фасли дай соли нав ҳадияи ёрон пай ба пай пас муборак бод ёрон соли нав ҳадия созад бар шумо иқболи нав пас муборак бод ёрон соли нав ҳадия созад бар шумо иқболи нав ҳадия созад бар шумо иқболи нав. шумо ғолиби озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҳастед ва ҷои аввалро ишғол кардед. он мукофотпулиеро ки гирифтед сару садоҳост ки шумо соҳиби дуҳуҷрагахона ва соҳиби дастгоҳи сабти овоз гаштед. ин рост аст, то куҷо ҳақиқат дорад? кош рост мешуд. Не, албатта ин овозҳо нодуруст аст. ин хел нест. ин хел нест. яъне ки як шӯхии дӯстон буд дар арафаи ҷашни соли нав. дар ин озмун кадом оҳангҳоро он ҷо шумо иҷро кардед? аз эҷодиёти худатон буд ё ин ки аз дигар оҳангсозон буд? оҳангҳои худам буд, чӣ тавре ки ба шумо низ маълум буд. ман шогирди яке аз композиторони маҳбуби кишвар Шодравон Шуҳрат Ашуров ҳастам ва шогирди устод Сангалӣ Ҳомидзода ҳастам ва аз профессорону ҳайати омӯзгорони донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат хеле дарсҳои композитсияро омӯхтам ба монанди Асалдин Низомов, устод Шер Муҳаммад Ҳабиб ва дигар композиторон, Ҳасан Пиров. ман аз ҳамаи ин устодони санъат ман дарси композитсия, яъне ки дарси эҷодкориро, дарси гармонияро, дарси солфеҷио, навохтани сози мусиқии фортепиано аз ҳамаи ин устодон ман омӯхтам ва кӯшиш мекардам ки дар ҳамин озмун дар жанри академӣ баромад кунам ва ғолиби озмун гардам. меҳнатҳои ҷиддӣ кардам ва дар даври аввал суруди душанбе эҷод кардам, сози фортепиано бо ҳамовози солист. дар даври дуюм бошад суруди ватан эҷод кардам, солист бо ҳамовози квартети симфонӣ ва дар даври ҷумҳуриявӣ низ хеле як оҳанги бо тантана, яъне ки дар ритми марш эҷод кардам ва Орионо Тоҷикистон шеър аз устод муҳтарам Ҳотам буд ва ин асарро солист бо ҳамовози оркестри симфонии опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ ва бо дирижёр Анвар Шоҳимуродов хеле дар сатҳи баланд иҷро карданд ки аъзои ҳакамон ин оҳангро нисбат ба дигар оҳангҳо хеле хуб қабул карданд, хуш қабул карданд, ба ғайр аз оне ки оҳангро гӯш мекарданд ва ҳар як нафарро даъват карда суҳбати, яъне ки фардӣ, имтиҳони фардӣ мегирифтанд ва
ҳамаи ҳамон асарро аз ман пурсиданд ки масалан дар кадом таналлус нависта шудааст, чанд чоряк аст ва кадом созҳо масалан чӣ қадар диапазон дорад, диапазони оркестр чӣ қадар аст. Ба ҳамаи ин саволҳо ман ҷавоб додам ва онҷо устодони хеле барҷаста буданд дар аъзои ҳакамон. Ҳамаи инро яъне ки аз элак гузаронда баъдан баъд баҳогузорӣ карданд. ин лаҳза мо мехоҳем ки як оҳанги тоза эҷоди хешро баҳри тамошобинони барнома иҷро мекардед. آباد وطن داریم، آزاد وطن داریم، پیراهنی ایدانم هر روز وطن داریم. چون دادر و چون خواهر پرورده یک مادر، از دولتی پاینده از عشق سخن داریم. شکرانه آبادی، شکرانه آزادی، شکرانه این دولت، شکرانه این وحدت. آبادی، آزادی، این دولت، این وحدت. آبادی، آزادی، این دولت، این وحدت. ин лаҳза соли навбатӣ ба бонуи ҳунар ё суманҷон рӯ овардан ба самти мусиқӣ, хосатан ба мутрибӣ аз куҷо оғоз шудааст ва чаро мисол санъати рақс не, санъати овозхонӣ не, танҳо ва танҳо санъати мутрибӣ? ман дар оилаи санъаткор, оилаи фарҳангдӯст ба дунё омадам. меҳри санъат аз замони хурдӣ дар дили ман пайдо буд ва аз ин ҳисоб модарам маро дар мактаби санъати шаҳри Истаравшан роҳнамоӣ намуданд ва ман онҷо аз омӯзиши навозиши созҳои мусиқӣ бархурдор шудам ва чӣ хеле ки мегӯянд аз омони хурдӣ агар ки инсон ба ягон кори шуғл варзад, албатта ки меҳри ҳамон касб дар дилаш ҷо мешавад. ман бисёр аҳамият додам бисёр дар зиндагӣ ки вақте ки инсонҳо кӯдаконро мо тарбият медиҳем, вақте ки аз соҳаҳои гуногун, касбҳои гуногун онҳоро бархурдор мекунем ва барои интихоби касби хеш онҳо дар вақте ки ба синни балоғат мерасанд, ҳамон касбе ки дар овони хурдӣ иҷро карда буданд, яъне ки корҳое ки дар овони хурдӣ иҷро мешуд, ҳамон касбро интихоб мекунанд. ва ман низ ба воя расидам, соҳаи иқтисодиётро хонда будам, лекин новбаста аз оне ки ба соҳаи иқтисодиёт таҳсил намудам, меҳри санъат бале дур набуд. ҳамеша сурудҳо ва оҳангҳои ҷаззобро гӯш мекардам ва натавонистам аз замин соҳаи санъат дур бошам ва рӯ овардам ба дубора ба санъати мусиқӣ. бале рост аст ки дар соли 2024 нақша доред ки тарки санъати навозандагӣ мекунеду рӯ ба овозхонӣ меоред. ин то куҷо рост аст? ташаккур. бисёр саволи тааҷҷубовар. фикр мекунам ки саволи бисёр ҳам шӯхӣ дорад, саволи солинавӣ аст. лекин чӣ хеле ки мегӯянд, вақте ки инсон санъатро дӯст медорад, тамоми аз ҳунарҳои рақс, сарандагӣ бархурдор аст. мехоҳад онҳоро дӯст медорад, эҳтиром дорад, лекин ман ки навозандагиро бештар дӯст медорам, мехоҳам ки бо ин касбам ба халқи азизам хизмат намоям, бо эҷоди оҳангҳои нав ба навозишҳои хуб табдили онҳоро шод гаронида бошам. ин лаҳза мехоҳем ки бо сеҳри ангуштонатон оҳанге иҷро мекардед, то гӯш ҳуш медодем ва лаззат мебурдем. ташаккури зиёд. ман ин лаҳза мехостам як оҳанги эронӣ ки бо садои скрипка аз ҷониби ҳунарманди маъруфу шинохта беҷан иҷро шудааст, онро ба бинандагон пешкаш карда бошам. марҳамат бифармоед. ташаккур.
имрӯзҳо ёсуман кору фаъолият дар ансамбли чаман чӣ гуна сурат мегирад? дар ансамбли чаман кору фаъолиятҳо бениҳоят хуб аст. таҳти роҳбарии муаллимаи азиз, ҳунарпешаи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон, муаллима Муҳаррама Шарифзода, кулли бонувон ва ҷавондухтароне ки ба ансамбл ҷалб шудаанд, суруду оҳангҳои ҷаззоб баҳри мухлисон омода ва пешкаш гаронида истодаанд, ки дар соли нави мелодӣ дар якчанд барномаҳои телевизионӣ ба маърази бинандагон пешкаш гардид. ва шумо дар ин ансамбл аслан кадом сози мусиқиро бештар менавозед? дар лаҳзаҳои аввалини фаъолияти кориам бештар сози мусиқии рубоби қашқириро менавохтам. дар ҳоли ҳозир бошад сози мусиқии қонунро менавозам, ба хотири он ки дар сози мусиқии қонун навозандаи сози мусиқии қонун хеле кам аст ва аз ин хотир муаллима хоҳиш карда буданд ки ман сози мусиқии қонунро идома диҳам ва ба ансамбл бо сози мусиқии қонун баромад кунам. яъне ки дар баробари дигар созҳои мусиқӣ гарчанде ки қаблан ин дастаро дастаи рубобчии занон мегуфтанд ё ин ки бонувони рубобӣ мегуфтанд ва дар баробари ин хостанд ки шумо бо сози қонун яъне ки анамун коллективи рубобчии занонро пурра карда бошед бо як садои махсуси ин соз. Мубассир, суол ба шумо аст ки чӣ гуна ки имрӯзҳо яке аз навъҳои варзиш ки футбол бениҳоят як машҳур аст, ҷаҳонӣ аст ва мухлисони зиёд ҳастанд ки тамошо мекунанду ва дар баробари оне ки шумо санъаткор ҳастед, мухлиси футбол ҳастед ё ин ки на? медонед, ман он қадар ба футбол майлу рағбат надорам. мухлисиам ҳатто фақат дар масалан тимҳое ки масалан Тоҷикистон бошад бо ягон тимҳои дигар давлатҳо, ҳамон вақт ғурури миллии маро фарогир мешавад, водор месозад ки ман ҳама вақт Тоҷикистон ба пеш, истиқлол ба пеш гуфта дар назди телевизион тамошо кунаму мухлисӣ кунам. Айни хел масалан баъзе одамҳо масалан фанати Месси, фанати Роналдо ё фалон клубу беҳмадон, умуман ман шавқу завқ надорам ва тасаввурам надорам ва умуман парвоам надорам ки Месси бозӣ мекунад, Роналдо бозӣ мекунад, бар ман ягон умуман муҳимияте бар шумо надорад. Муҳим нест. Ман мухлисии ман масалан як вақт дар ҷоми ҷаҳонӣ Эрон тими дастаи Эрон баромад карда буд. Ҳамон вақт ман яъне ки аз худамон форс яъне ки бародарои мо ки ҳастанд, ҳамон вақт ман мухлисӣ кардам барои Эрон. Масалан барои давлатҳои ҳамсоямон низ мухлисӣ барои давлати Русия кардам. Дигар ман дар ягон яъне ки барои шумо як яъне эҳсосҳои мусиқӣ бошаду шишта бошеду эҷоду хонишу суруду иҷроиш бошад. барои ман яъне ки фанои адабиёт, таърих ин чизҳоро дӯст медорам ва созҳои мусиқӣ масалан аккордеон, армонӣ, масалан гитор, фортепиано, мелодика, асбобҳои масалан зарбию ҳамаи асбобҳои мусиқиро мо дар пешам бошад, аллакай мехоҳам ки амонро навозам. Масалан ози Ёсуман чуноне ки қонунро навохт, аллакай дар дили ман хеле таъсир гузошт ки чӣ қадар як масалан бе ягон ҳамовозӣ навохта истодааст, худе мекунӣ ки аллакай чанд нафара навохта истоданд. яъне ки як ансамблеро, як симфонияеро яъне ки иҷро мекунад. бозори ҷаҳонии синемо хеле дар ҳаракат аст ва яке аз ҷашнвораҳое ки худи ҳамин сол бо иқдомҳои киностудияи Тоҷикфилм нахуст ҷашнвораи Тоҷи Сомон дар шаҳри Душанбе шуда гузашт. мақсади мо ин аст ки аз ҳунармандони ҳам тоҷик ва ҳам ҳолливуду болливуд бештар кӣ ба шумо писанд аст ва кадом ҳунармандро бештар мехоҳед филмҳояшонро тамошо карда бошед ва чанд маротибае ҳам тамошо карда бошед дар дили шумо намезанед, дилтанг намешавед? Масалан ман чӣ хел гӯям, вобаста ба ҳар як фасл кинои дӯст дошта дорам. Ба ман бештар устод Ортиқ Қодир. Ба шумо чӣ
بانو. بار اول می شود که در بابت این موضوع کسی به من صحبت میکند، سوال میدهد. من بیشتر هنرمندان تاجیک را از حجم‌نگاران بسیارتر انتخاب میکنم، به خاطر که آنها بسیارتر فعالند در همه تلویزیون ها، در همه شبکه های اجتماعی. از نوارهای آنها، از نوارهایی که آنها کوتاه مدت هستند لیک تربیوی هستند، از حیات مردم گرفته شده. در ژانر مسحکه یعنی که بله، علایالدین عبداللهیف، بعدا مقیم جان عبدالفتاحیف، عبیدالله رجبوف و دیگران را بیشتر میپسندم که آنها به تماشابینان یک الهامی تازه میبخشند. بعدا من بیشتر هنرمندان هند را میپسندم که ما بیشتر تماشا میکنیم، آنها را میپسندم. در عالم موسیقی ایدئال شما کیست؟ در عالم موسیقی من از کودکیم و تا حال ایدئالی من استاد کرامت الله قربان میباشد و از خردی یاد دارم توسط تلویزیون و رادیو سروده استاد را گوش میکردم. خود را در یک عالم افسانوی و عالم رنگین تصور میکردم و از اون که سرودخوانی را سر کردم و کودک بودم تا حالا میگویند که من سروده کرامت الله را میخواندم و در همون شب و روزی که استاد کرامت الله قربان از دنیا میگذرد در سوگواری کرامت الله قربان استاد محمد الله قربانوف یک سرود خوانده بودن برای برادرشان. همون قریب هر روز در تلویزیون میرفته است و من اون سرود رو از یاد کردم. با همون لحن کودکانه من اون سرود رو هر روز قریب زمزمه کردم میگشتم. این لحظه نیز ما نیز خواهانیان هستیم که همون سرودی که در ایام کودکی زمزمه میکردید این لحظه بهر ما بهر کلی تماشابینان برنامه اجرا میکردید. ما را گل از روی تو چیدن نگذارم، چیدن چی خیال است که دیدن نگذارم. صد شربت شیرین زی لبت خسته دلا را، نزدیکی لبارند و چشیدن نگذارم. صد شربت شیرین زی لبت خسته دلان را، نزدیکی لبارند و چشیدن نگذارم. یاسمن جان، ایدئال شما در عالم موسیقی کیست؟ ایدئال من در عالم موسیقی البته که برادر عزیزم سهراب جان شاکرов به حساب می روند که با نوازش ساز موسیقی قانون در ساحه صنعت کار و فعالیت دارند و در ساز موسیقی رباب نواختن آن را از استادم المعصوف خوشبخت آموختم و افسوس که آن کس در قید حیات نیستند. من ایدئال خود را در سیمای استاد عزیزم میبینم. روحشان شاد بود. این لحظه میخوایم یک آهنگ با ساز رباب بهر ما و بهر تماشابینان اجرا میکردیم. باشه، تشکر.
дар соли 2023 буданд он нақшаҳое ки амалӣ нагаштанд ва нияти онро доред ки дар соли 2024 амалӣ гарданд? соли 2023 барои камина хеле як соли бобарор буд ки пирӯзиҳои зиёде барои ман овард ва дар ҳамин озмунҳо ғолибиятро ба даст овардам. Як чанд оҳангҳое эҷод кардам, оҳангҳои бачагона, оҳангҳои масалан академӣ, оҳангҳои эстрадӣ ва дар ҳамин жанрҳои гуногун оҳанг эҷод кардам. Ба сози мусиқӣ, фортепиано оҳангҳо эҷод кардам ва дар чандин барномаҳои телевизионӣ, барномаҳои мусиқӣ иштирок кардам ва барои ман хеле як соли пурбарору пурфайзу пурбаракат буд. Аз ҳама муҳимаш он аст ки дар озмуни бошукӯҳи ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, сазовори ҷойи аввал гаштам. хуб, шумо чӣ бону ёсумон? соле ки сипарӣ шуд, яъне ки соли 2023 барои ман хеле соли пурбарор ва хотирмон буд. Ба он сабаб ки дар соли 2023 бисёр барномаҳои телевизионӣ, консертҳои давлатӣ сабаб гаштанд ки ман бо ҳунармандони маҳбуби диёрамон шиносоӣ пайдо намоям, бо онҳо ҳамкориҳои эҷодӣ дошта бошам. ва чӣ хеле ки мебинед, мана ҳоло ки дар ин барнома иштирок дорем, бо дӯсти азизам мубассир қарор дорем. ин аст масалан ҳамкориҳои эҷодӣ. вақте ки мо ба барномаҳои телевизионӣ даъват мешавем ва нохост тасодуфӣ бо як дӯстамон вомехӯрем, аз дидани дӯстонамон хеле хушҳол мешавем ва дар ҳамон лаҳза ҳамкориҳои эҷодии мо аллакай шурӯъ мешавад ки ин бисёр лаҳзаҳои ширини ҳаёти мо ба ҳисоб меравад. шукри дӯстон ва дӯстони санъаткор ҳастанд ки моро ҳамеша дастгир ҳастанд, мефаҳманд ва хеле хуб мешавад ки дар оянда низ бонувони ҳунарманд, бонувоне ки бо созҳои мусиқии халқи тоҷик баромадҳо мекунанд, дар оянда низ ҳамин дастгириҳо зиёд шавад ва мо ҳунару истеъдоди хешро сайқал дода бошем. дар соли 2024 чӣ нақшаҳо доред? дар соли 2024 бисёр нақшаҳои зиёд ҳаст. вақте ки ҳунарманд рӯбарӯи тамошобинон қарор мегирад ва вазифадор мешавад ки бо ҳунару истеъдоди худаш оҳангҳо ва сурудҳоро эҷод намояд, то ки ҳамон тамошобин аз ҳунару истеъдоди ҳамон ҳунарманди дӯстдоштааш ҳамеша бархурдор бошад ва донад ки масалан ҳунарманди дӯстдоштаи ӯ сеҳат саломат аст, таби болида дорад, паи эҷод аст ва ҳамеша дар хизмати халқ, ватан, модар аст. аз ин сабаб мехоҳам ки бо оҳангҳои гуногун дили мухлисони хешро шод гардонида бошад. саломат бошед. шумо чӣ мубассир? дар соли 2024 хеле орзуҳои хеле ниятҳои зиёд дорам ки асарҳои эҷод кардаи худро як маҷмӯаи китоб кунам. баҳри донишҷӯёни донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат, баҳри хонандагони мактаби интернатӣ ба номи устод Мирратулло Атоев ва дигар муассисаҳои санъат ва аз ин оҳангҳои ман, яъне ки аз сурудҳои академие ки ман сохтам истифода баранд ва боз оҳангҳои нав эҷод кунам. ва дар соли 2024 тасмим гирифтем ҳамроҳи Ёсуман ки як оҳанги побарҷое месозем, дуэт, яъне ки синтез мекунем, қонун бо фортепиано месозем. инак ба фарҷоми барнома расидем. дар фарҷоми барнома чӣ гуфтани ё чӣ таманниётҳои нек доред? ташаккури зиёд ба шумо ки моро ба ин барнома даъват намудед. мо аз ташриф дар ин барнома бисёр ҳам шод гаштем. аз дидори шумоён, дӯстони азиз, хосатан хеле шодам.
و خودتان که انسانی بسیار هم فرهنگی هستید، بسیار هم مهربان و کل بینندگان تلویزیون دوشنبه گفتنیم که با خاندان هر یکی ما و شما خرسندی، خوشبختی، فیض و برکت و برای کامیابی ها رو آرزو مندم. اولا تشکر زیاد بر شما که چنین یک برنامه خوب رو راه اندازی نمودید و من خیلی مخلص این برنامه هستم که یک برنامه خیلی خوب است. بینندگان عزیز، اینجا به فرجام برنامه تحسین ساز رسیدیم و بازم یادآور می‌شویم در برنامه حضور داشتن دو تن از رامشگران ممتاز و چیره‌دست، مبصر محمد علی زاده و یاسمن شاکر و همیشه خوشنود و خوشروز و موفق و سربلند باشید. بینندگان عزیز، اینجا با یک آهنگ جذاب برنامه ما را خاتمه ببخشیم تا برنامه‌های دیگر. خیر. جوانانی وطن سازنده دوست داری دولتی پاینده ما جوانانی وطن سازنده دوست داری دولتی پاینده شکر استقلال و وحدت شکر صلح شکر حقی با لب پرخنده شکر استقلال و وحدت شکر صلح شکر حقی با لب پرخنده شکر حقی با لب پرخنده شکر آبادی کشور میکنه شکر خلقی تاج و برسر میکنه با هزار اخلاص تا دنیا بپاس گوش بر گفتار سرور میکنه گوش بر گفتار سرور میکنه دیگر فهمی بود و اینی ما میکند علی بشر تحسینی ما یک دیگر فهمی بود و اینی ما میکند علی بشر تحسینی ما نیستی مشکو میستی انا برابر مشو میرسد بوی گلی نسرینی ما میسلی مشکو میسلی انا برابر مشو میرسد بوی گلی نسرینی ما میرسد بوی گلی نسرینی ما ما جوانانی وطن سازنده دوست داری دولتی پاینده شکر استقلال و وحدت شکر صلح شکر حقی با لب پرخنده شکر استقلال و وحدت شکر صلح شکر حقی با لب پرخنده